Седан бародар азиз, соли 96 сол, сӯшоиш бензини холӣ ҳуҷҷат дорад. Шам чорта баллони нав бародар азиз. Чай тозаи вале ягон шуда дорад. Диско чорта простой. Задний камера надора. Алей пусидагии мужичаки. Ин акаҷон имрости гап нақша напурсидам. Эла у акама эла у. 45 та. Бензини холӣ аз запаскаш шаста. Сара гирда кати ҷамъ шудасам. Чор даст клеопадия ручной. Беҳад хеле. Ака бизнесмен. Мошинои то фақат ҷамъ мешавад. Мошин тоза еда. Коробкаш механика бародар азиз. 168 ҳазор праве гаштаге. 45 таш мега ака. 45 та. Дар номери 885 553 595 919 06 63 33 занг бизанед, маълумоти бештар ихтисор мегирем. Акимат на бародар азиз, сӯшоиш бензини холӣ расходча худо медонед. 6-7 сол расход дорад. Ай номери шумо мегӯям. Марҳамат, бемалол муроҷиат кунед. Боқӣ сарбаланд обод бошед, тамошои хубро таманно дорем. Дастгиря фаромӯш накунед. Салом алейкум бародари азиз. Пеш аз навор сар кардан як компанияи хубо ба шумо тавсия метам, ки бародари тоҷики мо компания ба парвоз дора, билетош ба тамоми самтҳо ҳаста бо нархи арзон дастрас. Бародари азиз, хоҳ аз Тоҷикистон ба Русия, хоҳ аз Русия ба Тоҷикистон, ба тамоми давлатҳо ҳастад. Барои маълумоти бештар айхелш гирифтан, барои билет дастрас кардан, номероша мондагиам, медонем айхел якам маълумоти бештарра мегирем. Боқӣ сарбаланду обод бошед, тамошои хубро таманно дорем. Салом алейкум бародар азиз. Седани фурӯши соли 96 сол, як шаш мотор сӯшвориш бензини холӣ буд. Газ бензин ҳуҷҷат дора бародар азиз, дар бензинша мегирам. Чор та баллони нав. Задний камера кор мекунад, мошинчаи тоза. Дата мошинчаи конкретно тоза. Оз як дарону берунша мегирам бародар азиз, хоҳиш мекунам мо лайкака бизанед. Я лайк чай лайк уни қине сайку. Гуфтем дискоҳо баллоно чорта, дискош простой чорта баллони нав. Чор дарс клеопадиомаш ручной. Сена ақибаш да подгалони. Дисплей дора. Коробка механика бародар азиз, 760 ҳазор праве гаштага, дисплей дора, гуфтем задний камераш кати кор мекунад. Ина моторш бародар азиз, хайр расход чӣ худо медонед, 6-7 расход дорад. Мақсад мошинчаи соза, моторш расход надорад, маслаф масала мехӯрад. Парид парид пурсидагӣ ягон чӣ надорад бародар азиз. Дар номери 885 553 595 919 06 63 33 занг мезанем, маълумоти бештар айхел якам мегирем. Нақша чанд гуфти акаҷон? Нақша. Нақша 45. Алиши ҳам мешава? Алиш. Алиши ҳам мешава. Бародар азиз, шанси алиши ҳам дорам. Хоҳиш мекунем канали мо муроҷиат кунем, бо хубтар мешава. Касоне ки ягон чизи фурӯшӣ доранд, номери WhatsApp ва дар мондагиам аввали видеода барои реклама марҳамат бемалол муроҷиат кунед. Ташаккур зиёд барои диққататон, тамошои хубро тамом дорем, сарбаланду обод бошед. Седан бародар азиз, солаш 96 сол. Як шаш мотор сӯшваши гази бензин. Диско 4 пластой, баллонои нав. Садаги кам мақсад чаро. Зиёдараро берашон ҳол мегирем, хоҳиш мекунем. Сира фаромӯш. Запаска дора бародар азиз. Короче, чашко хай варид чӣ нест. Чор даст клепания ручной, сена хипшта подгалони. Люки дора, люк шикор мекуна ака? Люк шикор мекуна? Люк шикор мекуна. Коробкаш механик. 158 ҳазор пробегаш диге. Кабеле. Бардоша казу. Ина мотор бародар азиз. Газ бензин. Климатина, чашкои пешфайда дорад. Расходи чӣ хеле акаҷон? Расходаш 100 километр зиёд, мотор расход надорад. Чилта савдо мешавад? Номери телефон ака? 938 86 07 01. Номери мошин кати занг мезанем, маълумот бошад хилакам мегирем, муқи сарбаланд омадаш. Седан бародар азиз, солаш 95 сол, як шаш мотор сӯшвориш, бензини холия бародар азиз. Рӯз дар бешанавор мегирем. Мошин тоза, мақсад вагони. Вагони не, мақсад тоза кам гаштаги. Диско 4 фишка инглис, нав. Ҳуҷҷатҳои яксола дорад. Моҳи нами декабр охирожда кардаги, авваложда. 4 даст клепания ручной. Коробкаш механика бародар азиз, 184 ҳазор пробег гаштаги. Сема қилда подгалони. Мошинча тоза ака. Короче, запаска дора, бензини холӣ гуфтем. Мошинчаи хуб дар бародар азиз, тозаак. Бародар азиз, климат хеле нав, бензини холӣ. Шумо ина ака? Расходш хеле ака ҷон? Расход надорад. Моторшам аслан намехӯрад. Нархша чанд гуфтед ака ҷон? 45 ҳазор бо савдо алиш мешавад? Суми нақди номераро чикор мекунад? Дар номера 917 28 95 19 001 55 95 91 занг мезанед, маълумот бештар мегиред.